салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. мо имрӯз тасмим гирифтем ки яке аз чандин сабабҳое ки ба Федератсияи Русия шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистона ворид шидан намемонанд суҳбат бикунем. ҳамин нафарҳое ки айни ҳол мара тамошо кардастен, як хоҳиш аз ҳамаи шумо барои дастгирӣ кардани канали мо. Агар ки шумо бихоҳед соҳиби 70 дона падарка бишен, комментарияро бибинен, номери WhatsApp закрепит кардагия сахранит кунен ва дар WhatsApp салом бинависонед. охираш омадагия я ҳаракат кунен, ман аз ҳамаи шумо боварӣ дорам. хоб мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем ва ҳамин сабабҳое ки ҳаррӯза ба назар мераса ба шумо бифаҳмонем. яке аз сабабҳое ки вақте ки шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Русия сафар мекунад, имконияти баргардониданаш зиёдтар мебошад, якумин иваз кардани паспорташ мебошад, яъне загранпаспорта дар назар дорем. мисол мегирем, агар шумо бо сабабе ки муҳлати загранпаспорт тамом шидагӣ бошад ва шумо ба ҳамин хотир загранпаспорти худтона алиш кардагӣ бошед ва ба загранпаспорти нав ба Федератсияи Русия сафар карданӣ ки мешен, ҳамун загранпаспорти пешинара мисол ё копияша бигирен ё ягон сураташ бигирен, ба савол хушрӯтар ҷавоб метиҳен ки мисол аз сабабе ки муҳлаташ ба охир расид, ман загранпаспорти нав гирифта омадам. ва боз дуюмин сабабе ки бисёртар аз рӯи ҳамирам аз рейс мегардонанд, иваз кардани номи насаб мебошад. агар тибқи қонунгузорӣ бигирем, ҳар як шаҳрванд имконият дорад, ҳуқуқ дорад ки то дуюм маротибара ном ва фамилияи худша иваз бикунад. вале иҷа як гапи дигар, вақте ки шумо ному фамилиятон пештараш агар запрет бошад ва ному фамилиятона иваз бикунену бо роҳи ғайриқонунӣ вориди Россия бишен, дар ин ҳолат мушкилӣ шиданаш зиёдтар ба назар мерасад. дар ҳолате ки ба ягон сабаби дигар шумо ному фамилиятона просто иваз кардагӣ бошед ва номи пештаратон ягон амуд запрет надошта бошад, ягон амуд проблема ки надошта бошад, паспорти навтона ки гирифтем ба Федератсияи Русия рафтем, мисол дар уҷа дани шуморо пробиват мекунанд ва маълум мешавад ки оё шумо ному фамилияи пештаратон запрет дорад ё ин ки не. дар ҳолати запрет надоштан имконият зиёдтар мешавад ки шумо ба Федератсияи Русия ворид бишавед. ва боз яке аз сабабҳое ки аз рейс мегардонанд шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистона, ин надонистани забони русӣ мебошад ва ҷавоб додан натавонистан ба саволҳое ки пешкаш карда мешавад. ба ҳамин хотир ҳар нафаре ки ба Федератсияи Русия сафар карданӣ мешавед, каму беш тарзи муошират кардан бо забони русиро хуб аз худ кунен, баъд сафар кунен, и беҳтарин мешавад. ва боз яке аз сабабҳое ки аз рейс мегардонанд, и ҳамин телефонҳое ки мо шумо дорем, мисол ҳамин телефона сброс додан мешавад. вақте ки телефона сброс метиҳен, телефон ранге ки аз магазин нав мехарен, ҳамун хеле мешавад. ва ҳамин коре ки шумо мумкин баъзед агар карда бошен ё ки карданӣ бошен, ба зарари худтон мебошад. чунки вақте ки шумо телефонтона полни сброс мекунед ва баъдан ба Федератсияи Русия сафар мекунед, ин як мақсад подозрительно тофтан дар назари мисол коркунои фурудгоҳи Федератсияи Русия мебошад. ба ҳамин хотир аввалан ин ки пеш аз ба Россия рафтан, аз ҳама хубаш мерем ба ҷои шиноснома ва раводид шумо муроҷиат мекунед ва тафтиш мекунед ки оё шумо рафта метавонед ба Россия ё ин ки не. плюси калон шамия ки дар шаҳри Душанбе шумо пешакӣ фаҳмида метавонед. ва боз яке аз сабабҳое ки аз рейс мегардонанд шуморо ворид шидан намемонанд, ин пештар доштани ҷаримаҳо ва доштани ягон амуд ҳуқуқвайронкуниҳо мебошад ки шумо пардохт кардагӣ нестем ҷаримаро, ё ки ягон нарушения кардагиен, баъдан аз Россия берун биромадагиен. айни ҳол мақсади гап як намуд проверкае мекунанд ки тамоми даниёи одамо пробиват мекунанд, дар ҳама хусус маълум мекунанд, баъдан ки мисол тоза боша, номи насаби шумо 100% боша, иҷозат метиҳанд ба Федератсияи Русия ворид мешавед. ин буд якам тарак маълумоте ки ба ҳамин мақсадое ки мо гуфтем, ин ҳар рӯз ба назар мераса, метавонанд аз рӯи ҳамин чизҳо шуморо ба Россия ворид шидан намонанд, обратно аз рейс бигардонандтон. ва умедвор ҳастам ки мо шуморо дуруст фаҳмондем ва шуморам хуб фаҳмидем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.